салом бачаҳои азиз, биёед рӯи лавҳаро бо расми як гусалачаи шух ором медиҳем. Ана ба лавҳаи тайёри мо худатон назар афканед. Мо ин лавҳаи зеборо чун ҳар вақт аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Ман барои тайёр намудани лавҳа картони ранги кабудро интихоб кардам. Акнун бед майдони майсазоро мо аз қоғази ранги сабз тайёр мекунем. Қоғази ранги сабзро гирифте қат мекунем. қаламро мегирем, дар рӯи қоғаз тасвир мекунем. Пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. Мо сабзаҳоро ана ҳаминта пасту баланд тасвир мекунем. мо тасвири сабзаҳоро ба охир расондем. биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. расми сабзаҳоро пас аз бурида шудан бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо расми сабзаҳоро қариб бурида ба охир мерасонем. қоғазро мекушоем. ширешро мегирем. мемолем. эҳтиёт карда саросима нашуда ба рӯи лавҳа мечаспонем. акнун бед фломастери ранги сабзро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳаминтар мо сабзаҳоро рангубор мекунем, пурра ба назар намоён мекунем. ана нигоҳ кунед, то рафуратару зеботар шуда истодааст. акнун аз ин тараф мо рангуборамонро давом медиҳем. дар вақти рангубор саросима нашавед, бачаҳои азиз. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғази ранги гулобии паст мо ана ин гӯсалачаро тайёр мекунем. қоғази ранги гулобии пастро гирифте, қаламро гирифта дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо тасвири гӯсалачаро аз калаи он сар кардем. акнун мо нӯлашро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. акнун бед мо чашмони гӯсалачаро тасвир мекунем. чашми якумашро мо пурра тасвир мекунем. дохили чашмашро ҳам пурра мекунем. акнун чашми дуюмашро тасвир мекунем. ҳаминтар мо дохили чашмашро ҳам пурра намудем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. акнун бед мо бадани гӯсалачаро тасвир мекунем. дар вақти тасвир намудан мо саросима намешавем. дар инҷо мо гардани гӯсалачаро ҳам пурра тасвир намудем. акнун пойҳои гӯсалачаро тасвир мекунем. пойҳои пешашро тасвир мекунем. мо бо қалами оддӣ тасвири расми гӯсалачаро пурра ба охир расондем. биёед акнун холҳои бадании гӯсалачаро тасвир мекунем. мо ана ҳаминтар холҳои бадании гӯсалачаро тасвир мекунем. пурра мекунем. пас аз тасвир намудан бо фломастерҳои ранга рангубор мекунем. тасвир карда шудем. акнун бед фломастери ранги кабудро мегирем. аввал калаи гӯсалачаро рангубор мекунем. ана ҳаминтар мо гирди онро ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. гирди гӯшҳояшро ҳам рангубор намудем. акнун гирди шохашро ҳам пурра намудем.
гӯши дуюмашро ҳам рангу бор намуде. мо ҳамин тавр рангу борамонро давом медиҳем. акнун мо нӯли гӯсалачаро ҳам рангу бор мекунем. акнун биёед мо чашмони гӯсалачаро рангу бор мекунем. аввал мо чашми якумашро пурра мекунем. дохили чашмашро рангу бор мекунем. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. ҳаминтар мо дохили чашмашро ҳам пурра намудем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. акнун биёед фломастери ранги норанҷиро мегирем. шохҳои гӯсалачаро рангу бор мекунем. фломастерро гирифте ба рангу бор шурӯъ намудем. шохи дуюмашро ҳам мо пурра мекунем. рангу бор намудем. акнун нӯли гӯсалачаро рангу бор мекунем. дар вақти рангу бор мо саросима намешавем. эҳтиёт карда мо рангу борамонро давом медиҳем. мо бо фломастери ранги норанҷӣ рангу борамонро ба охир мерасонем. акнун бе фломастери ранги гулобиро мегирем. дохили гӯшҳои гӯсалачаро пурра мекунем. ана ҳамин тавр. акнун гӯши дуюмашро ҳам пурра мекунем. биёед фломастери ранги ҷигариро мегирем. мӯи сари гӯсалачаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. ана нигоҳ кунед тора пурратару зеботар шуда истодааст. мо мӯи сарашро пурра намудем. акнун анаи холашро мо рангу бор мекунем. акнун биёед фломастери ранги кабудро мегирем. рангу бори бадани гӯсалачаро давом медиҳем. ана ҳаминтар мо гирди онро ба назар намоён мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. ҳаминтар мо пойҳои гӯсалачаро рангу бор мекунем. акнун биёед мо фломастери ранги ҷигариро гирифта холҳои бадани гӯсалачаро рангу бор мекунем. акнун холи дигарашро мо рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. ана нигоҳ кунед бачаҳои азиз, расми гӯсалача тора пурратару зеботар шуда истодааст. мо холи охиронашро рангу бор карда ба охир мерасонем. ана ҳаминтар пурра мекунем. бо фломастери ранги ҷигарӣ мо рангу борамонро ба охир мерасонем. фломастери ранги норанҷиро мегирем. зангулачаи зери гарданашро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. бачаҳои азиз, биёед расми гӯсалачаро мо бо қайчӣ мебурем. қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. мо эҳтиёт карда мебурем. мо буридани расми гӯсалачаро аз пойҳои он шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, дар вақти бурдан саросима нашавед. гирди зангулачаашро ҳам эҳтиёт карда мебурем. ана бачаҳои азиз, расми гӯсалача пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳмода нигоҳ кунед. акнун биёед бо кубикҳо ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем. мемолем. мо ширешро молидем. кубики якумро часпондем. боз дар инҷо мо ширешро молидем.
кубики дуюмро часпондем. Акнун ба кубикҳо мо ширешро мемолем. бо расми гӯсолача мо рӯи лавҳаро ором медиҳем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар мегардад. худатон назар афканед. акнун биёед аз коғази ранги сафед мо ана ин гулҳои бобунаро тайёр мекунем. коғази ранги сафедро мегирем, якчанд маротиба қатт мекунем. қаламро гирифта дар рӯи коғаз мо гулҳои бобунаро тасвир мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. дар инҷо мо гули дуюмашро ҳам тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. пурра тасвир карда шудем. акнун биёед қайчиро мегирем. ба буридан шурӯъ мекунем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мебурем. акнун бо қайчи гулҳоро мебурем. ана ҳаминтар эҳтиёт карда мебурем. дар вақти бурда мо саросима намешавем. расми гулҳоро пас аз бурида шудан аз як гул якчанд гулҳо тайёр мешаванд. бачаҳои азиз, биёед якҷоя дохили гулҳои бобунаро бо фломастери ранги норинҷӣ рангубор мекунем. фломастерро мегирем, ба рангубор шурӯъ мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. мо рангуборамонро давом медиҳем. ана ҳаминтар мо пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, гулҳои бобуна то рафт пурратару зеботар шуда истодааст. пас аз рангубор намудан мо ин гулҳои бобунаро бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана ҳаминтар мо пурра мекунем. мо рангубори гулҳои бобунаро қариб ба охир мерасонем. акнун бо гулҳои тайёри бобуна рӯи лавҳаро ором медиҳем. ширешро мегирем. мемолем. мо ин гулро дар инҷо мечаспонем. ана ҳаминтар пурра мекунем. дар вақти часпондамон саросима намешавем. ана нигоҳ кунед, лавҳаи мо то рафт пурратару зеботар мегардад. акнун мо дигар тарафро мо бо гулҳо ором медиҳем. ана ин гулро мо дар инҷо мечаспонем. мо часпондани гулҳоро давом медиҳем. ана ин гулро дар инҷо часпондем. гули дигарро дар ин тараф. ана нигоҳ кунед, то рафт пурратару зеботар мегардад. мо часпондани гулҳоро қариб ба охир мерасонем. ана инро дар инҷо часпондем. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин гӯсолачаҳои зеборо дар оғӯши табиат, чун ҳар вақт аст хоҳазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар инҷо намоиш навбати ғунҷа ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.